блогер ҷовид тамошои барҳаво дӯстон як комментария кунед, лайка биҷақед то мо барои шумо дига видеороликҳои нава пешкаш намоем. тамошо кунед, лайка зер кунед ва подписатсия кунед. дамои подписатсия карда бошам, комментария кунед. боксёри беҳтарин ма будум дар вақтиш, ай ҳама зур бокс мекардум. инаи рӯз шида бошад дар бораи бокс доллар ҳама чӣ ба шумо пешкаш менамоем. май ҳама беҳтарин будум. инаи маку ҳамара мешикастум. ҳеҷ қати ма ҷанг намеромад. ма зурум, барое ки ма ҷовидум. оли ма қати боби ина машқои маро бинем, ма чӣ хел машқ мекунам. медавум, мепарам, хез мекунам. о дидиа нигаҳ кунед, мара ҷовид мекунам. мада фарқ надорам, ман қати любоиш мез ина хеле ман машқ мекунам, мезанам, медавум, мепарам. ҳеҷ қати ма ҷанг намекунам. аммо Майкл Тайсон ҳеҷ кас зур намекунад. ту битарсан рисорро нигах. биё ина нигах кунеда, ай ҳама беҳтарин маем. дар бокс любой каса мешканам. ина любой ҷода бифурам машқ мекунам. раҳда ма бисёртар раҳда мефурам машқ кунам дар пеши одамо. одамо хиёл мекунанд ки ман ягон қилм девонаем, ягон чим, ягон боем сара. не ман як сағраи камбағалам, неки маро мефурад дар раҳ машқ кунам, либосои културни дошта бошам пеши одамо. да ҳеҷ кам наметавонад маро зада, барое ки ман якумам дар Тоҷикистон. ина мера бояд шумо бинед. ина нигах кун, вақте агар занг зан нигах чӣ кор мекунам. алло, ҳа ҷон, ҷон хоб наспални навози ма хо рафта медон. майли ха ҷон, пока. диде воқеан ма ки ҷой давошам, не ки ма дурӯғгӯиро нағз мебинам. барое ки стили ма ҳамин аст. бояд ма дурӯғ бугум фақат. ина меку любой қати мезанам. ина нигах чӣ хел машқ мекунам. ма фақат мефурам дар берун машқ кунам. инами ҳоли инами одам Фазлиддин гуфта, ин одам ма қатъиян бояд ҷанг кунам. не ки хачасад бидарона ки чени ма намешавад. мон машқ кунад. ҳамин қабл ма хачаам бидарона чени ма намешавад. барое ки ман якумум охия бачамо якум маро ҷои мегӯянд. ман любой стилша медаронам. не Тайсон не ки дар ҷонам задагӣ аст. ман мехоҳам ҳамин бачаро бикушам, заибат кардам Тайсон. меҷои куштанашо наёфтистам. да бля ман вайро кушта метавонам. рост мегӣ? ҳаваи маро мезанад. ох тера даям мезанам. ки тера даякон раунд бизанад. бовар накун. ино брат Афша. ҷон да канали блогер ҷовида. бой ҷовид против Фазлиддин. ҳол мекушум та тариф накушта. раҳмати калон дӯстон барои тамошои барҳаво. одамои подписатсия накардагиам подписатсия кунед, лайка зер кунед. агар одамои подписатсия карда бошанд, лайка зер кунед, комментария кунед. майлашхай.